Гарчи исёну хато роҳу равиши олам аст, таҳдиду ваҳми вабо ба сӯи ҷонамро бубар. Гарчи исёну хато роҳу равиши олам аст, таҳдиду Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарон ва хоҳарони рӯзадор, моҳи Рамазон моҳи иҷобати дуо аст, пас дуоро дасти кам нагиред. Мутаассифона, имрӯзҳо ин вируси марговар мардуми шарифи Тоҷикистонро дар ҳолати сахту ногувор қарор додааст. Пас мо бояд ба офаридагори он вирус муроҷиат кунем ва танҳо аз ӯ бихоҳем, ки ин махлуқи кӯчакашро, ки ҷаҳонро ба ларза даровардааст, аз сари мо дур кунад ва ҷони мусалмононро ҳифозат намояд. Ва кист, ки ғайр аз ӯ метавонад ин ҳама балову мусибатҳоро аз сари мо дур кунад? Холиқу пайдокунандаи ин вирус, Аллоҳи меҳрубон, мефармояд: «Амман юҷибу лмузтарра иза даъаҳу ва якшифу ссӯъ». Яъне, оё ин бутҳо беҳтаранд ё касе, ки дуои музтарру дармондаро иҷобат мекунад, чун ӯро бихонад, ва ранҷу балоро бартараф мекунад? Садақа Аллоҳу лазим. Яъне, Аллоҳи меҳрубон зоте аст, ки дуои дармондаву ночорро, ки ӯро мехонад, иҷобат мекунад ва балову мусибатҳоро аз сари ӯ дур мекунад. Пас биёед, ин рӯзҳои боқимондаи Рамазонро ғанимат дониста, ҳамагӣ бо ҳам дуо кунем, бо гирьяву зорӣ дуо кунем, ки холиқу офаридагори ин вирус, Аллоҳи меҳрубон, ин вабои оламро аз сари мо дур бигардонад ва ҷони мусалмононро ҳифозат намояд ва беш аз ин моро мавриди имтиҳон қарор надиҳад, чунки ин моҳ моҳи иҷобати дуо аст. Мардуми шарифи Тоҷикистон дар баробари кӯмакҳои моливу тиббӣ ба дуои мову шумо хеле сахт ниёз доранд. Биёед, бо дуову ниёиш ва тавбаву истиғфор ба сӯи Аллоҳи меҳрубон дасти гадоӣ бардорем, то Худованд ин балову мусибатҳоро аз сари мо дур бигардонад. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.